салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали дунёи рангини кӯдакон. Дар навори имрӯза ман тарзи сохтани шапалакро бо ангуштон ба шумо нишон медиҳам. ана михел шапалак месозем. ман инро худам аллакай якто бо ангуштонам соз кардам. аввал бандро гирифта ин қисмашро ҳамин тавр мебурем. баъдан қисми буридаро каме дарозтар гирифта ана михел меқапем. ва дар ана ҳамин дуто ангушт ҳамин тавр мепечонем. як бор дигар нишон медиҳам. ва ин қисмро боз як маротибаи дигар ана ҳамин тавр аз ин ангушт мегузаронем. боз ба ин қисм меоем. ва аз қафо оварда аз ана ҳамин қисм дохил мекунем. инҷоро каме ба тартиб медарорем. ва боз аз ана ҳамин қисм дохил карда аз ин тараф мебарорем. ва ҷафс мекунем. ҳамин тавр ҷафс мекунем ва оҳистакак аз ангуштонамон мебарорем. ин қисмашро ба андозаи ин тарафаш мебурем. ва дар ин қисмаш ана ҳамин сангро мечаспонем.
риштаи зиёдиро мебурем. шапалаки мо омода шуд. мо метавонем ин шапалакҳоро дар лухтакҳо, дар либосҳояшон истифода барем. дар ҳар ҷое ки хоҳем инҳоро истифода бурда метавонем. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расед. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда, хайр, дар амони худо бошед.